чуноне дар паёми навбатии сарвари давлат пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қайд гардид бо мақсади беҳтар намудани вазъи иҷтимоии аҳолӣ аз 1 аввали соли 2024 музди меҳнати амалкунандаи хизматчиёни ҳарбӣ, кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва дигар кормандони ин мақомот 40% зиёд карда мешавад. илова ба ин маоши вазифавии кормандони мақомоти ҳокимият ва идоракунии давлатӣ, муассисаҳои маориф, илм, фарҳанг, варзиш, тандурустӣ, муассисаҳои соҳаи ҳифзи иҷтимоӣ, дигар ташкилотҳои соҳаи ҳифзи иҷтимоӣ ва буҷетӣ, инчунин стипендияҳо аз 1 июли соли 2024 40% баланд бардошта мешавад. ин иқдоми инсондӯстонаи роҳбарияти ҳукумати мамлакат, ки дар беҳдошти вазъи рӯзгори сокинон заминаи воқеӣ мегузорад, боиси рӯҳбаландии мардум гардидааст. албатта ки мардуми шарифи тоҷикистон аз ҷумла кормандони соҳаи буҷет, кормандони мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ, донишҷӯён, муҳассилон, омӯзгорон, кормандони соҳаи тиб, албатта ки тамоми кормандони соҳаи иҷтимоӣ гӯем хато намекунем, имрӯз бисёр рӯҳбаланд ҳастанд. дар баробари оне ки тоҷикистон ҳамчун давлати иҷтимоӣ эълон гардидааст, пайваста роҳбарияти олии кишвар ба беҳбуд бахшидани вазъи иҷтимоии аҳолии кишвар ва кормандони соҳаҳои гуногуни хоҷагии кишвар афзалият медиҳанд, таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мекунанд. дар паёми навбатии пешвои миллат низ ба масъалаи афзоиш додани музди меҳнати кормандони соҳаҳои буҷетӣ диққати аввалин дараҷа дода шуд. лозим ба зикр аст ки аз 1 июли соли 2024 ҳадди аққали музди меҳнат барои тамоми соҳаҳои иқтисодию иҷтимоии кишвар ба андозаи 800 сомонӣ дар як моҳ муқаррар гардида, баҳри татбиқи ин ташаббуси навбатии сарвари давлат тадбирҳои муҳим амалӣ мегардад. дар шаҳри Боктар кормандони касбу кори гуногун, аз ҷумла аҳли маорифи шаҳр, аз иқдоми инсондӯстона рӯҳбаланд гашта назди худ ҳадаф гузоштаанд ки ҷавобан ба ғамхорию дастгириҳои рӯзафзуни сарвари маорифпарвар сатҳу сифати таълиму тарбияро боз ҳам баланд бардошта, дар тарбияи насли мусаллаҳ бо илму дониш ва рушди илму маориф саҳмгузорӣ мекунанд. имрӯз мо кормандони соҳаи маориф шаҳри Бохта ифтихор аз он мекунем ки дар давраи бунёдкорӣ созандагӣ вазири сиёсати хиратмандона ва маорифпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кору фаъолият намуда истодаем ки ин мояи ифтихор аст. дар паёми имсола болоравии музди маоши кормандон, ин шаҳодат аз он медиҳад ки ин болоравии сатҳи зиндагӣ буда ва рӯҳ барои созандагӣ мебошад. ҳар нафаре ки имрӯз рисолати бузурги таълиму тарбияи насли наврасро ба зимма дорад, бояд дучанд хизмат намояд. чуноне аз паёми роҳнамо ва муждаовари сарвари давлат бармеояд, дар баробари баланд бардоштани музди меҳнати кормандони соҳаи буҷети мамлакат, инчунин аз 1 июли соли 2024 нафақаҳои суғуртави меҳнатӣ ва иҷтимоӣ иловапулӣ дар ҳаҷми 30% аз андозаи муқарраршудаашон зиёд карда мешавад. ин иқдом дар таъмини амнияти озуқаворӣ ва ба шароити иқтисодии мувофиқ баробар намудани шароити зиндагии аҳолӣ мусоидат менамояд.